дезинформатсия ё дурӯғпароканӣ. ин гумроҳ кардан тавассути интишори иттилооти бардурӯғ ё таҳриф шудааст. онро ҳамчун абзори идора кардани афкори ҷомеа ва ба даст овардани натиҷаи дилхоҳ метавонанд истифода бибаранд. дарки он ки дезинформатсия ё дурӯғпароканӣ чист ва онро чӣ гуна бишносем як ҷанбаи муҳими асри иттилоотии мо аст. танҳо таҳлили дақиқ ва баррасию санҷиши далелҳо ба шумо имкон медиҳад ки аз қабули қарорҳои нодуруст канорагирӣ кунед ва саломатию манфиатҳои хешро ҳифз намоед. бино ба тавсифи маъмулии коршиносон ин қасдан интишор кардани иттилооти нодурусту ғалат барои гумроҳ кардани мардум аст. юнеско низ ин вожаро барои тавсифи мундариҷаи нодуруст ё гумроҳкунанда ки новобаста аз ангеза, огоҳӣ ё рафтор эҳтимолияти расонидани зарари мушаххасро ҳадаф дорад истифода мекунад. онро метавон аз тариқи расонаҳои хабарӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ, даҳон ба даҳон ва дигар шабакаҳои иртиботӣ паҳн кард. иттилои бардурӯғ метавонад ба паёмадҳои ҷиддӣ монанди ошубу шӯришҳо, буҳрони сиёсӣ, аз даст додани эътимод ба мақомот ва расонаҳои хабарӣ, ҳамчунин мушкилоти равонӣ ба мисли изтироб ва тарс оварда расонад. дезинформатсияро ҳам мақомоти давлатӣ, созмонҳои ғайридавлатӣ ва ҳам шахсони алоҳида ки аз интишори иттилооти бардурӯғ суд мебардоранд эҷод карда метавонанд. мақомоти давлатӣ метавонанд иттилооти бардурӯғро барои дасткории афкори ҷамъиятӣ, саркӯб кардани мухолифон ва ҳимоят аз сиёсати худ истифода баранд. шахсони алоҳида мумкин аст барои ба даст овардани фоидаи шахсӣ, ҷалби таваҷҷӯҳ ба маҳсулот ё хизматрасонии худ, эҷоди ҷанҷолу хархаша ва ғайра дурӯғпароканиро ба роҳ монанд. дар баробари ин чунин навъҳои асосии дурӯғпароканӣ вуҷуд дорад: дурӯғпарокании сиёсӣ, дурӯғпарокании иқтисодӣ, дурӯғпароканӣ дар интернет. шояд суоле пеш ояд ки байни дурӯғпароканӣ ва фейк ньюс ё худ ахбори ҷалъӣ чӣ тафовуте ҳаст? ин ҳарду маҳфум бо интишор ва паҳн кардани иттилооти ғалат вобастагӣ дорад, аммо миёни онҳо тафовут дар навъҳаи истифода аз таъсиррасонӣ вуҷуд дорад. дурӯғпароканӣ як маҳфуми густурдатар аст. он ҳар гуна иттилооти нодурусту ғалатро тавсиф мекунад ки маъмулан барои гумроҳ кардан ё дасткории одамон истифода мешавад. ахбори ҷалъӣ ё фейк ньюс як шакли вижаи дурӯғпароканӣ аст ки хабар ё иттилооти нодурустро ҳамчун навгонӣ манзур мекунад. ахиран дурӯғпароканӣ ба як мушкилоти ҷиддӣ табдил ёфтааст, зеро дар даврони интернет интишори он хеле осон шудааст. аммо дурӯғпароканӣ ба ҷомеа чӣ таъсир мерасонад? аввалан дурӯғпароканӣ метавонад боиси ҳароси оммавӣ дар байни аҳолӣ гардад. агар иттилооти нодуруст ва ғалат ба воситаҳои ахбори омма роҳ ёбанд, одамон ба он бовар мекунанд ва бар асоси дурӯғ тасмим мегиранд. дуюм, дурӯғпароканӣ метавонад ба қарорҳои сиёсӣ таъсир расонад ки ин амр хеле хатарнок аст. агар иттилооти нодуруст дар расонаҳои хабарӣ роҳ ёбад, пас одамон дар асоси дурӯғ андешаҳои худро ташаккул медиҳанд ки ин пояҳои демократияро дар ҷомеа халалдор мекунад. дар баробари ин набояд фаромӯш кард ки баъзан иттилооти нодурусту ғалат ҳамчун абзори ташвиқу тарғиб низ истифода мешавад. ин дар ҳоле ки аҳолӣ барои расидан ба ҳадафҳои муайян қасдан гумроҳ карда мешавад. сеюм, дурӯғпароканӣ ба қабули қарорҳои иқтисодӣ низ таъсир мерасонад. масалан, ягон нафар бо итминони комил изҳор мекунад ки маҳсулоти муайян хатарнок аст ва боиси саратон мешавад. одамон аз истеъмолу истифодаи ин маҳсулот метарсанд ва ин боиси коҳиши фурӯш мегардад. чунин иттилоот мумкин аст ғалат бошад ва боиси таҳаввулоти ҷиддӣ дар бозор шавад. ҳамаи ин ба тамоми иқтисодиёт низ таъсир мерасонад. илова бар ин, раҳбарони сиёсӣ метавонанд аз иттилооти нодурусту ғалат барои эҷоди образ ё худ симои душман ва тақвияти қудрати худ истифода кунанд. дар ин маврид дурӯғпароканӣ метавонад бо ҳадафи афзоиши эҳсосоти миллатгароӣ, тафриқаандозии мазҳабӣ ва тақсими шадиди ҷомеа ба мо ва онҳо паҳн карда шавад. ҳамин тариқ дурӯғпароканӣ метавонад сатҳи тарсу ҳарос ва даргириро афзоиш диҳад ки ҳамзамон дар арсаҳои мухталиф аз ҷумла сиёсат, илм, равобити байнулмилалӣ ва муносибатҳои байнишахсӣ дар ҷомеа он ба паёмадҳои манфӣ оварда мерасонад. мубориза бо иттилооти бардурӯғ ва ғалат дар шабакаҳои иҷтимоӣ як ҷузъи муҳими таъмини эътимодбахшии иттилоот ва муҳофизат аз корбарон дар муқобили дасткорӣ аст.
платформаҳо ва созмонҳои мухталиф дар роҳи мубориза бо иттилооти нодуруст ва ғалат як қатор тадбирҳоро амалӣ мекунанд. дар ин ҷо ба баъзе аз онҳо ишора мешавад. якум, далелсанҷӣ ва ростиозмоии иттилоот. шабакаҳои иҷтимоӣ бо созмонҳои далелсанҷӣ ки иттилоотро барои саҳиҳият ва эътимоднокӣ таҳлилу тафтиш мекунанд ҳамкорӣ доранд. агар иттилоот нодурусту ғалат ё илова шуда бошад, он аломатгузорӣ ё ҳазф мешавад. дуввум, тағйироти алгоритмӣ. платформаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ пайваста алгоритмҳои худро такмил медиҳанд то аз паҳншавӣ ва интишори иттилооти нодуруст пешгирӣ шавад. ин метавонад теъдоди хабарҳои хурди бар дурӯғро дар сархати хабарҳо коҳиш дода, фазои бештарро барои иттилооти манбаъҳои мӯътамад фароҳам оварад. севум, омӯзиши корбарон. шабакаҳои иҷтимоӣ маъракаҳо ва барномаҳои таълимиро барои омӯзиши корбарон ҷиҳати шинохти дурӯғпароканӣ ва муносибати интиқодӣ нисбат ба иттилое ки онҳо таблиғ ва интишор мекунанд роҳандозӣ менамоянд. чорум, тақвияти қоидаҳо ва сиёсатҳо. платформаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ қоидаҳо ва сиёсатҳои худро ба хотири беҳтар кардани мубориза бар зидди дурӯғпароканӣ такмил медиҳанд. онҳо метавонанд манъи интишори баъзе навъи иттилоот ё ҷорӣ кардани маҳдудиятҳои қатъиро нисбати корбароне ки қоидаҳоро вайрон мекунанд дар бар гирад. панҷум, ҳамкорӣ бо дигар созмонҳо. шабакаҳои иҷтимоӣ бо созмонҳои давлатӣ ва ғайриҳукуматӣ, инчунин муассисаҳои илмӣ ва таҳқиқотӣ барои таҳияи стратегияҳои муштараки мубориза бар зидди дурӯғпароканӣ ҳамкорӣ мекунанд. барои муҳофизат аз дурӯғпароканӣ шумо бояд аз тафаккури интиқодӣ кор гиред ва пеш аз бовар ё минбаъд интишор кардани иттилоот онро бисанҷед. бояд манбаи иттилоотро дар назар гирифта, онро аз нигоҳи мутобиқат бо далелҳо баррасӣ кард. заминаро таҳлил ва таъйиди эътибори додаҳоро анҷом дод. муҳим аст ки тафаккури интиқодӣ инкишоф дода, овозаҳо ё иттилооти тасдиқнашударо бовар накунед. инчунин зарур аст ки манбаъҳои тасдиқшудаи иттилоотро истифода бубаред. боз як нуқтаи дигар, ҳангоми боз кардани линк ё худ истинодҳои беруна эҳтиёткор бошед ва иттилооти шахсиро дар сайтҳои тасдиқнашуда боқӣ нагузоред. ҳамин масъала, яъне чаро муҳофизати иттилооти шахсӣ дар интернет, аз ҷумла дар шабакаҳои иҷтимоӣ муҳим аст, унвони дарси минбаъдаи мо аст ки манзури шумо хоҳад шуд. бо дарсҳои саводи расонаӣ дар Радиои Озодӣ бошед.